Бо камоли адаб ва самимияти хос дӯст ва бародари шумо шуморо ва дар шахсияти шумо аҳли пайвандони шуморо бо фарорасии Иди Саиди Қурбон шодбошиҳо мегӯяд ва аз даргоҳи маъбуди бечун барои ҳамаи шумо лаҳзаҳои беҳтарини зиндагиро хоҳонам. Бигзор ба мисли рӯзи Иди Қурбон хонадонатон пур аз фаровонӣ ва хурсандиҳои беканори ҳамешагӣ насибатон гардад. Ва дил чунин гуфт: эй модарони пазмон, эй аҳли ёру дӯстон, эй бандагони Яздон, муборак Иди Қурбон. Бар он ки дур аз мост, дар кӯҳу дашту саҳрост, қалбаш ба ҳақ тасаллост, муборак Иди Қурбон. Бар марди хубу хушдил, ду дасту пой дар гил, дар саҷда аст аз дил, муборак Иди Қурбон. Бар халқи боҷасорат, аз пушти ризқу неъмат, дур аз ватан ба заҳмат, муборак Иди Қурбон. Бошад паноҳ Худованд дар роҳҳои пурфанд, гуфтам ҳамин ду-се банд, муборак Иди Қурбон. Дар охир бо гуфтани ассалому алайкум барои ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам. Боқӣ Худо нигаҳбон.